Имсол ҳама ҳамиҷаро карточка кардам. Карточка имсол мегӯям, ки захира кардан дар кор, захира. Ҳар як одам бояд пасандози хича дошта бошад. Хайна карточка кардем, ки ҳосил шо, худо худашак. Ҳамина мегӯм, ки хаем хел мерам, мегӯм, ки аку гиргардон бирам. Хеле хел мерам, ба ҳавлиами ҳамсоя мегзарам. Дар хонаи ҳамсоя чанд рӯза духтари бегона тофтиста. Ой, умре доштаме бо дарду ғам олудае, ой, дардро ки надидам як даме осудае. Ой, гуфтам биравам, пора кунам чархи фалак. Ой, бахтат ки худо ната, ҳамаш беҳудае. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хеле хел мерам, мегӯм, ки бахшиш, холаҷон, мумкинам хел бигзарем? Ҳеҷ гап нема, инсона сагша меқапам, мегзарам, мерам. Як кадме бачаҳо ташма ба дараҷаи шамоли хунакай мана таларза мега. Э, тоба, э, тоба, э, тоба! Не, бачаҳо ташма мурдам. Кида, хола, бахшиш, саг та намеқапи, бигзарам? Э, чӣ хели хола? Мара як бор нигаҳ кун, ман чӣ хели духтари ёшакак. Як гапи бугӯ, ки ба ҳусни ҷамоли ман зебанда боша. Хола, ра, тезкай сарака биё, тезка. Хола мегаи, меги ма бо мара хола мега. Ман ба хола монандам? Анаидоф гардонумш ҳози меоя, ё мега парича, ё зебосанам, ё моҳи тобон. Хем хеле айми ҳар се ячиша мегада. Ман байра хола будаями? Бобара мега, ҳай, сарака биё, мара хола нагӯ. Мея духтари хушрӯй, я чизе бугӯ, ба ма зебанда боша. Э, тоба кардам, ин мардума дига фаҳмида намешавад. Майли, я чизе бигӯм, ки ба ҳусни ҷамолу зебанда боша. Майли, бахшиш, ҳабатамо исибе, ки дилм шурид. Мешавад дига. Саломатиё хуб. Хеле дарёро тамошо кун, хеле мақсад дарёи даҳшатнок. Хайда, ин асаба ором мекунад, от инсонро илҳом мебахшад, фаҳмидӣ? Саломат бош, саломат бош. Ҳамин акам нигаҳ кун, вақте ки тамошо мекунӣ, аҳамият додагӣ, чӣ хел чашма нурша зиёд мекунад, нури чашма зиёд мекунад. Аками гоҳ гоҳ ҳам чӣ хеле як бор инҷо во мехӯрем, ҳамҷа чақчақ мекунем, суҳбат мекунем. Барои чӣ мегӯям, ки ишқ бепоён аст. Ҷон, я чит пурсам? Бیا лаи ода бишне, гап занем. Ҳа, лаи ода бишне, 10 чи бипурс, 15 чи бипурс. Ина, Асалҷон, ҳами мақсад чия, ки ҳами дарё ман меёрам, вақте ки тамошо меди, моира дига, моира дига, моира дига диди, мои хел мекунад. Нигаҳ, тамошо чӣ қизи қайда. Нигаҳ, қурбақара дига, моира силгеса. Нигаҳ, диди, чӣ хезро? Нигаҳ, ва дига, нига, нигаҳ, моира диди, кепка дорам, диди. Ана, марҳамат куда бишине, тамошо кунем. Ана, чанд саволе дорӣ, савол додам бигир. Ягон чи пурсидане боша, пурсидан бигир. Беҷон, як чия пурсма. Мегӯм, ки инами дугонои ман ку, хай, мега қати кавалеромон тамошо мерем, ресторан мерем, парк мерем, хай, ними ҷои романтик мераванда. Ана, ман аҳамият додам, ки 2 моҳ дахмон гап мезанем ку, ту фақат кай ки тамошо бикӯ, инамиҷа меёй. Чиба ту ягон тарафхона мана намебарӣ? Мақсад, дугонои шумо гуфтанд, ки кавалеромон қати мо ресторан, тарабхонао мақсад мерему, ягон дачо мерем, ягон соҳило, ягон ҷо моихӯри, поихӯри, ҳарчи. Шумо ҳамро савол додед, ки чӣ ба шумо маро тарабхона намебаред, инҷа меоред. Инҷа як ҷое ки инсон аввалаш ки илҳом мебахшад, дуюмиш ки ӯ мастан. Масалан, ман шуморо агар тарабхона барам, фаҳмидӣ, ӯ тарабхона ҳар як авқотои балаззат дора. Дигар якум дуюмам мезани, сеюм чорумам мезани, чакара мезани, зелина мезани, салата мезани, шашлика мезани, табакара мезани. Дигар ӯ ченда ақли ту намегира, ки пулира ки мета. Салом алейкум. Салом алейкум. Нағзин созӣ? Паррандоро тамошо доред? О, чӣ хел паррандои хушрӯ, дид кавбора буд. Шумо ҳамҷой? Не, пурсидам, пурсидам, айб нест. Ман бекор мондам, мурғоро тамошо омадам. Ягон ки духтараки хола, бахшиш, як гап мегӯм, не ки ҳайрон нашина. Ҳамин киртата намефурӯшед? Киртама? Охай, худ ман қати кирта бугӯ, киртаи холиро чӣ кориш мекунӣ? Не, ака, хел кирта да чашм базиби батов, хушрӯи батов. Мегӯм ки ҳамин киртата бихарам. Бахай, худ ман қатиш бихар охи. Не, ҳам киртата мехарам. Чӣ ба ака киртама? Охи, киртата ҳам хел хушрӯи тофтеста. Мегӯм, хиёлам доместа ки ҳам кирта да то ҳайф шуда. Чӣ?